откос чанд хел мешавад. Мақсад откос бояд ки намхери я слойша бигир, я слой болоша бигири ки тааш маълум шавад. Айна мақсади кор кадеса созӣ нами оилаи ма. Откос инам хела ҷура. Откос ҳамин рӯза видеомон фабше дар бораи ҳамин откос ай. Ҳамин рӯз откос задесем. Ати шеф ҳай кадесаст. Откос задесем майда нам хели. Ин откос задесем. Ати ҳамроҳи шеф кати. Шеф кор кадесаст. Майда откос задесем хели. Майда моламол дорем қати ҳами шеф за рулён. Мо помощники шеф. Ҳамҷа майда откос задесем. Дар бораи откос гуфтум, шогирдои Акай Зоир рости гап баъзеш намефаҳманд откоса. Откос чанд хел мешавад. Мақсад откос бояд ки намхери я слойша бигир, я слой болоша бигири ки тааш маълум шавад. Айна мақсади кор кадеса созӣ нами оилаи ма. Откос инам хела ҷура. Откос анам хел бояд биёяд. Фаҳмиди ина нигоҳ кунед. Чӣ хел чотки омадагиам. Баъд дар бораи бланди болош гап мезанам. Вақте ки откос мекунем, пастарат сакренам хеле гладки биёяд болош. Барое ки бо болои да кор мекунӣ да мақсад. Ина як лав нами хето хурда. Майда када қати ҳами шеф қати кор кадесем. Ана ҷура ягон туд ягон чира нафаҳмиди дар бораи откосай, дар бораи техникай, дар бораи любой масъала ку мақсад алоқа кунед иншоалло ба амри худо. И канали мо канали дастгирӣ ай. Любой каса шофёр мекунем, права тайёр мекунем. Дар хизмати муҳоҷироем. Қати ҳами Акай Зоир иншоалло ба амри худо бачаҳои муҳоҷирора дастгирӣ мекунем. Ина қати шеф майда ҳамиҷа кор кадесем. Откос задесаст. Ина занаки кор куна, мардак накуна айбайда. Ҳамиди барои ҳамин лапотка папоткара партоем период биен иншоалло ба амри худо дастгиритон мекунем. Чени зур аст. Ай дастмон омагира нишонтон метем. Боқӣ дар паноҳи худо ҳама каса. Тоҷикистон ба пеш. Намасозай. Дар ҳамин группа Акай Зоир якта трактори дина партодан экскаватор пагрузчик. Ҳамида мо гирифтем хай кор кардем. Омадем корама ништи як договор кимама договоросоз. Правам намо ба ёрдами Акай Зоир накардем. Хай мо через дига одам карги бидем и чанд